розием ки аму додарым барым дамон бумрам Тоҷикистонда мемона мурдаш мебинам мурдаша. шоҳмурод Кавраков ғами бародари ҷавонашро мехӯрад ки ҳоло дар зиндон аст ва эҳтимолан бештар аз 10 сол пушти панҷара мемонад. вале ин сокини деҳаи меҳтари ноҳияи Данғара худаш бо дасти хеш бародарашро ба дасти мақомоти интизомии Тоҷикистон супурд, зеро хост ӯро аз роҳи хатарноку каҷ баргардонад. мақсади ма бародарамро ай раҳи бад гардонда Тоҷикистонда бумона нарава ам тарафи Сирия садҳо нафаро мурдестай бедарак мурда рафтестай ҳамиёре нашава майли 10 солам ба гуноҳ шиштагӣ бошад турмада мебуроя меоя ҳар вақт мерем хабар мегирем ота оча мерава гудакош хати хабар гирифтестай ӯ сунда нобуд мешид гуршам хабар намедонистем зиндагишам. бародари 33 солаи Шоҳмурод Ботирхон Кавраков чанди пеш дар додгоҳи минтақаи Кӯлоб бо гуноҳи зархаридӣ, даъват ба ифротгароӣ ва ташкили фаъолияти созмони экстремистӣ ба 12 соли зиндон маҳкум шуд. ба гуфтаи додгоҳ бародари Шоҳмурод дар Русия аз соли 2015 ба ҷалби ҷавонон ба сафи гурӯҳи ифротгарои давлати исломӣ машғул будааст ва ба ӯ ва ҳамроҳонаш муяссар шудааст 2 нафарро ба ховари миёна бифиристанд. نمیره اونجا مقصد شما خدمت کردگی اون کسی شما خدمت کردگی ممکن باید شخصی بولو مقام شنیدم بودن و شما بریم من میرم خیلی کنم این برادرش میگه که من نمیگه مقصدی گوله درسته اگه اون جهاد هم نیسته من خودی میگه ایراد بگه همه کنسانش پرانده جونیتی رو بود Ботирхон моҳи январи имсол баъди бозгашт ба Данғара боз бародарашро ба рафтан ба Сурия ташвиқ кард, вале Шоҳмурод ин дафъа назди раиси ҷамоат рафт то бародарашро насиҳат кунанд. маҳалла раис ба амнията файрод када амнията рафтам аму айсарам чизе ки дидагим шинавидагим ҳама маълумотро додам ки ман пешгирӣ кунам додарам нарава тарсидам ки ай додарам ҷудо мешавам гуфта ғамхорӣ кардам ҳаму кора кардам. аммо мисли ҳар модари дигар модари Ботирхон Кавраков писарашро бегуноҳ мешуморад ва мегӯяд токунун аз писари хурдиаш ҳеҷ рафтори ноҷое надидааст. ҳеҷ кор хеле рай гандада мерафтаги бача набади бача ман мегӯм ки ягон рай кас мерафтаги нестаи бача и акас хай ам хеле гуфта ки гуфтагиша ам хеле кат ман намедонам хеле пулиса. Ботирхон фақат яке аз гуноҳҳояш яъне ташкили фаъолияти созмони экстремистӣ ва ё тундравро эътироф кардааст, аммо иттиҳомоти дигарро рад мекунад. ҷоноро ки ҳамсару фарзандони Ботирхон бо ӯ зиндагӣ мекунанд дар ғами писари хурдиаш мегиряд ва аз Шоҳмурод гила дорад ки бародарашро бо дастони хеш аз модар ҷудо ва зиндонӣ кард. дар ноҳияи Данғара ки камаш 10 нафар аз он ҷо ба Сурияву Ироқ рафта ба сафи гурӯҳи давлати исломӣ пайвастанд, назарҳо дар бораи рафтори Шоҳмурод Кавраков гуногун аст. баъзеҳо ба ӯ офарин мегӯянд ки нагузошт бародараш ҷиҳодӣ бишавад ва ба қатлу ғорат даст бизанад. баъзеи дигар ва ҳатто волидон ӯро бародари сангдиле мешуморанд ва ба хонааш ҳам намераванд. вале Шоҳмурод мегӯяд барояш афкори умум муҳим нест ва коре ки кард некӣ дар ҳаққи бародар буд, на бадӣ. ҳозир хай отам очам ҳамаш мара бад мебинаю хай вақтиш меоя мефаҳма вақтиш меоя фикри мара мефаҳма ай худо аки худаш ҳал кунад тақдир монда омадай.